Салом алейкум амакаса, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. духтарое ки кор кардан мехоҳед, шуморо хоҳарамон Шаҳнозахон ба командаи худ ба компания Faberlic ба кор даъват месозад. хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, кор кардан дар компанияи Faberlic душворӣ надорад. ба шумо танҳо телефон ва интернет лозим аст. шумо метавонед бо хоҳарамон Шаҳнозахон ба рақамҳое ки дар рӯи экран аст дар тамос шуда ба он кас дар як компания кор кунед. ин хоҳарамон дар муддати як каталог лидер шудаанд ва ба шумо низ нозукиҳои ин корро мефаҳмонанд. пас ба хоҳарамон Шаҳнозахон дар тамос шуда бо хоҳарамон дар як команда кор кунед. ман имрӯз барои субҳона рогали ки кардам аз хамири слоёнаи тайёр дар нижда вареная сгущенка андохтаму баъд пухта гирифтам. баъди пухтанам хел ҳамаша боло шуда сахарная пудра мепошам барое ки хамир шакар надорад таркибушда. кӯдако беҳад нағз мебинанд ҳамин печеньея. ман хидмам ҳамин слоёнаи тестая нағз мебинам. баъд ҳамин пухтупаз ай ҳамин хамирам хеле нағз мебинам. баъд бо ай хамири мондагиш ҳам хел чоркунҷа брида пухта гирифтам ва дадарнаш скушонка пур кардаму ай болош боша сахарная пудра пошидам. ман ба тайёр кардани хӯроки обед оғоз кардам. камтарак равған андохтам кастрюляда и гӯшта майда реза карда бирён мекунам. баъде ки гӯшт камтар бирён шид, пиёзу болгарский ҳамроҳ кардам. ва оям ки бирён шидан картошкаву сабзия чоркунҷа реза карда ва оям ҳамроҳ карда бо бирён мекунем. як қошуқча томатная паста ҳамроҳ кардам. баъди томата андохтан 1 минут бар ин бирён мекунем ки ҳамин маззаи томат буроя ва хӯрокмон сурхча шава. ина томатам хушрӯ бирён шид. акнун об ҳамроҳ мекунем. нигоҳ карда ба аъзои оилатон духтаро шумо маҳсулотҳоя кам ё зиёд карда метавонед. оба ки ҳамроҳ кардем мемонем ки хӯрокмон буҷӯша ва паза. приправа ҳамроҳ мекунам ман. ин приправа барои шӯрбоай ва намак вобаста ба ҳамун таъмаш. ҳамаша омехта карда мемонам ки хӯрок пухтан гира. ина хӯрок қариб ки тайёр шид духтаро. ҳозир мо хӯрок да камтар кабутӣ ҳамроҳ мекунему. баъд метавонем ки угрои дастӣ кунем ё ин ки манам хел макаронои тайёра андохтам. мемонем то як буҷӯша. як меҷӯша хӯроки мо тайёр мешавад. иҷада духтаро ма самбуса кардам. самбусаи печондам аллакай тухм молида. ҳозир дар духовка пухта мегирам. бо катиш камтарак баклажон бирён кардам. катями хӯрок. духтаро ина хӯроки якум тайёр шид. хӯроки осонак косада кашида бо кабутию бо чака метавонем ки истеъмол кунем духтаро. хӯроки баҳорӣ. дар ин баҳор одам да мефара кам хел хӯрокҳои сабукак хӯра. катиш бо иҷада салат кардам. ай помидору бодиринг. ҳозир самбусаям тайёр мешавад ва мешинем обед мекунем. ина духтаро самбусаҳоям тайёр шиданд. ҷаш камтарак сӯхт. ҳамин буд духтаро хӯроки имрӯзаи мо. умедворам ки ягон идея барои хӯрокпазии шумо додам. духтаро ман ҳозир мехоҳам ки закази навбатии хидмаи компанияи Faberlic шумода нишон диҳам. яма барои хона гирифтам. собун, жидкое мыло. баъд инаи освежителя барои туалет гирифтам. буш приятненький ай. инаи средствое барои шустани ванна гирифтам. беҳад духтаро кати ванна тез тоза мешавад ва шумо ҳаракати зиёдам намекунем.
ҳамин мешакено камтарпас уже баландтар тоза карда мегирен. Баъд собун гирифтам инам хали духтаро. ҳамин чизое ки хонада дар корай ҳамоноя гирифтам. ин хали сачоқча гирифтам барои дастуру қоқ кардан. ҳозир кушода мебинам, баъд мегум размеша чӣ хелай. баъд ин хали собуни зайчик барои руведа. собуням хел фигураи зайчикай барои руведа гирифтам ина. баъд зубная нить барои дандон. зубная паста барои руведа. маска барои рӯ. сыворотка барои сафед кардани дандон. сыворотка для роста ресниц. ҳамин гирифтам бо. бони ду маскаи дигар барои рӯ. дастуи руведа омада аҳамият натиҳен. мо навкати руведа гуашкати кашида будем барои мо ҳама дастомон ранг шидагиай. баъд гел барои qosh и шампун барои руведа. бо шампуни дигар. ин шампун гелош беҳад нағзам ҳамин компания Faberlic. ин собунаи инам жидкое мыло. бо шампун гирифтам. антиперспирант гирифтам чанда шариковый. инам антиперспирантай мужской. гель для душа пушон беҳад хушрӯй. баъд солнцезащитный крем гирифтам. гармӣ омадесай офтобӣ бояд ки кожамонро эҳтиёт кунем. инам зубная нитяй. баъд маска барои мӯ. антиперспирант. и маска ва бальзам барои мӯйсар. инам антиперспирантай женский. ё пробникои духян. ҳам мужской гирифтам, ҳам женский. тушь для бровей. шампун гирифтам. ой гель. гели мужской. и смузи для душа. беҳад бош хушрӯй духтаро ами. баъд шампун против перхоти. инам шампуни нағзай. инам хали будан духтаро закази имрӯзаи ман. ин омада ҳамаш 700 чанд сомон да ғалтид. агар ки ман дар Faberlic кор намекардам, ҳамаи ин мада 900 чанд сомон меғалтид. ҳам пул эконом шид, ҳам бал кардам духтаро барои оянда бо чӣ гирифтан, скидкаи калон гирифтан. духтаро агар ҳамроҳи ман кор кардан хоҳед, метонен ки рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст бо ман дар тамос баромада ва ҳамроҳи ман дар ин компания кор кунед. духтарчаи калонии ман мадозир якта десерт кардаи овардай. десерташ аз себ, дар нӯшда йогурт ва шарики андохтай. баъд гирҷа боша бо бананам хел оро додай. ташаккур ба Асмоҷон.